зарбулмасалу мақолҳои юнонӣ. бародар бародар мемонад, ҳатто душман ҳам бошад. китобхона дорухонаи ақл аст. шутур кӯҳҳои худро намебинад. барои душмане ки рӯ ба гурез ниҳодааст, пули тиллоӣ бисоз. аз барои мех шуда налро гум кардан дуруст нест. баҳр кабут аст, аммо шамол онро сиёҳ месозад. уқоб пашаро намедорад. боигариҳои калон дар дил аст, на дар ҳамён. ба хари садсола қадамзании навро омӯзонида наметавонӣ. имрӯз барвақт аст, аммо фардо дер хоҳад шуд.